баъди бо ташрифи меҳмонон ба истифода дода шудани иншооти фарҳангию фароғатӣ ба номи Абу Маҳмуди Хуҷандӣ, мардум гурӯҳ барои тамошои боғ ва сайри гули лола омаданд. Ҳар нафар дар рӯҳи идона қарор дошта аз иқдоми ҳукумати кишвар миннатдорӣ намуданд. Зебогии атроф ба худ мафтун намуда ҳисси зебои парастиро бедор месохт. Как я в возрасте уже, я такой первый раз вижу, что у нас так красиво в Худжанте. Наш Худжант цветет. И, как говорится, душу радует всем людям. Мы теперь будем приходить в этот парк, да, и отдыхать. С детьми, внуками, с дочерьми, с сыновьями, всеми. Пусть они придут и посмотрят, какой у нас Худжант. Раньше мои дети были маленькие, не видели такое. А сейчас выросли, я им расскажу, они в России живут. Я им напишу, позвоню, что приезжайте, любуйтесь нашим городом. дар маҷмӯаи мазкур муҷассамаи мунаҷҷим риёзидони тоҷик Абу Маҳмуди Хуҷандӣ бунёд ва ба истифода дода шуд. муҷассамаи Абу Маҳмуди дар даромадгоҳи боғ қомат афрохтааст. ихтирои ӯ устурлоб асбоби мунаҷҷимон дар пешгоҳи муҷассама сохта шудааст. хурду калон ва насли калонсол бо набераю фарзандон бо мақсади шинос намудан бо фарҳангу тамаддуни миллати тоҷик ба ин ҷо омада буданд. мо имрӯз барои тамошои мини боғи Абу Маҳмуди Хуҷандӣ омадем. мана ҳама набераҳо қити омадем. хурсандӣ кардем, ҷудоям хушрӯ шудааст. оянда мо бо ҳаррӯз омада ҳаминҷо отдиқ мекунем, набераҳои оварда тамошо медорем. дар дохили боғи Абу Маҳмуди Хуҷандӣ ҳамчунин бинои планетария аст. Планетария аз ҷониби як нафар соҳибкори шаҳри Хуҷанд сохта шуда, он аз толори аксбинии сайёра бо насби таҷҳизоти муосир, толори тамошо ва қабули меҳмонон, утоқҳои корӣ ва таҳхона иборат мебошад. нафароне ки барои тамошои боғи Абу Маҳмуди Хуҷандӣ меоянд, имконияти донистан дар бораи ҳаёт ва фаъолияти поягузорони илмҳои табиатшиносии миллиро доранд. дар ин ҷо дар бораи ҳаёт ва фаъолияти Абу Маҳмуди Хуҷандӣ, Абу Али ибни Сино, Умари Хайём, ҳоҷи Юсуф, Насриддини Тӯсӣ, Мирзо Улуғбек ва дигарон вуҷуд дорад. ин барои рушди илмҳои дақиқ ва риёзӣ такони бузурге хоҳад шуд. дар оянда дар планетария баргузор намудани маҳфилҳои ситорашиносӣ, техникони ҷавон, гандшинос, дизайн ва меъморӣ дар назар аст. ин иқдом бахшида ба эълони бисолагии омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ роҳандозӣ мегардад. онҳое ки бо илми нуҷумшиносӣ умуман бо асрори кайҳон, яъне ки рағбат доранд, мехоҳанд бисёртар дониста бошанд, اینجا آمده هم از کتابخانه‌ای که در اینجا به استفاده داده شده است، هم از دیگر حجره‌های دانش آموزی نجوم شناسی انمین پلانتاریا به طور وسیع استفاده می‌برند و در اینجا متخصصان ورزیده من بعد به کار و فعالیت شروع می‌کنند و من باور دارم که بسیار به یک جایی موضعی، یعنی که بلند برداشتن علم و دانش، بلند برداشتن معرفتی هم نسل نو است، هم جوانان و هم ساکنان، یعنی که نگرانده شده است. дар ин ҷо 5 адад фаввора, амфитеатр бо 2000 ҷои нишаст, як шаршара, 80 нишаст курсӣ, 100 таҷҳизоти равшанидиҳанда насб гардида, барои истироҳату фароғат шароит фароҳам шудааст. сокинон ҳар яке дар даст гулу гулдаста гашту гузор намуда, барои таваҷҷӯҳ ва муҳайё сохтани шароит миннатдорӣ намуданд. масъулон таъкид бар он доштанд ки дар оянда аз имкониятҳо истифода хоҳанд бурд. ин маҷмӯаи фарҳангию фароғатӣ бо баробари шинос намудани наврасон бо фарҳанг ва тамаддун, инчунин барои рушди фанҳои дақиқ, кашф намудани риёзидонҳои ҷавон замина гузошта, ҳамчунин илми тоҷикро муаррифӣ хоҳанд кард. ҷои истироҳат, ана гулҳои хушрӯ, фонтанҳои вазеъ, памятники Абу Маҳмуди Хуҷандӣ اینجا پلانتاریا شده شد. ما بسیار خرسند و بچه‌ها که اومده سیرگشت کرده خرسندی کرده خانه میریم.
дар ин боғ ҳамчунин олами афсона, мавзеи бозии кӯдакон, гӯшаи ҳайвоноти нодир ва чандин иншооти дигари ёрирасону хизматрасонӣ сохта шудааст. ҳамчунин диққати тамошобинонро қатори сайёраҳо ки дар маркази боғ ҷойгир карда шудааст ба худ ҷалб кардааст. ин макон хусусан шабона басо зебо, ҷолиб ва чароғон аст. оид ба фаъолияти иншооти фарҳангию фароғатӣ ба номи Абу Маҳмуди Хуҷандӣ дар гузоришҳои мин баъда маълумоти пурра хоҳем дод. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.